салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. И қудрати Аллоҳи меҳрубона бинен. Дӯстони азиз, рӯзи гузашта шаб бигем баъди намозои аср қариби намозои шом анами таваллуд шид. баъде ки дина рӯзи гузашта буд видео монда будам да каналам. вақте ки оғул мерам анами таваллуд шидаи табтар ҳамихе дидум, бовар кунен, якум боре дидум ҳамақа дӯстдориш кардам. иш бо хушрӯа ки баъд мошаллоҳ охи ябини хушрӯгиша худаш сип сиёҳи пашмаш ялақасти гӯшакош саб сафед кати биничаш ҳамақа дӯстдориш кардам. гирифтам хонаш овардам. оли ягон бор пешочаш набурдамаш. вай кардам, бегаҳ шириш додам, саҳар шириш додам, бо 2 соат пас шириш додам. ҳозир ака бо шириш метиям. ина мехай дӯстони азиз, хушрӯги ия бинед мошаллоҳ. И ҳозир овозои мара фаҳмед. шир гуфтаистай, ҳозир шириш метиям. шириш овардам ай магазин, ира гарма карда овардагиям. ина дар бутилкаш рехтамаш, ака намедонам оли чанқа мехӯрад. Всё равно я даста дамада неудобнее. Хозир попробовать мекунем. Гирифт, нагирифт. Гирифт. ранги кӯдаки майда нигоҳшон мекунам. кӯдаки майдара чӣ хел нигоҳ мекунӣ, ёра ман мехел нигоҳ мекунам. ба як хӯрдан ним зиёдча хӯрд. кофтестай бутилкара туф кардам, худаш кушир кофтестай. нағмаша бинед. қайки дигаш мон. این است بوتیلکا ما она полностью хурдакша, полностью хурд, пушистик. ябне пашма бине тозаки хушруги ябне хавас мекуна. ира чихе дӯстдорӣ намекунӣ охи, ира чихе дӯстдорӣ намекунӣ. ҳозир меом. духтараки махеста. И мемурда бусемса охи. Ишо? Ушир мега чи ҳозир бо як бутилка дигара кани пур кунам мехӯрад. Идем шай. سر که کنن به هم خیلی بار میمکنن توف میکنن، یا بار میمکنن توف میکنن. سر که کنن همین خیلی میکنن. همین کودک مایده هم چه خیلی همین یا بار میمکنن و توف میکنن یورم همین خیلی سرش دیگه اینم خیلی کدیسته. از بو رفتم برای رد لیتر شیر آوردم ای مگزین. از رشته میگم نبرم شه هوا مانده دینش شه بود قبوران بریدگ مونه. امروز یخبندی شمال هست، شمال میکنه تا نبردمش. اوچش وابشه قپیده نمیشه و مقصد اگر برم اوچش میدوه میوه اوچش دیمزویه
талма намешава чаша қапидаш шохак надора қапидаш наметавонем ки мақсад шеюра буҷушум биёрум. Инам хедостони азиз барачаҳаки бизичаҳак барачаҳак мегӯм фақат номошо нагум мекунам. Аки иша я ном мемонам иша ягом номи хушруак мемонам. Куш мо бинависем ки чӣ номуш моном амира ай дӯст дорӣ ман мегӯм ягом ном монам шикамаш пузирикши шикамаш пузирикши шикамаш пузирикси. дар ҷо дӯстони азиз магазин рафтам ки инам хали ваё овардиян мошинчаҳако ҳам робуртак мешаванд ҳам мошинча мешаванд. мақсад дар оҷо кнопка дора меҷиқиш дубора ями гирифтагӣ будумшона шикаста буданд беҳад дӯст медоштанд. баъд дилам нашид бо гирифтумшон аями гӯё сеюм бора аями хали мошинча мегиримшон. инам хали баъд дар иҷа шавҳарам вай оварданд инам хали шоколадҳо оварданд ду намуд барои падарка бурдан беҳад хушрӯйда неки барои хӯрдан овардиян. ба ҳамин ростига магазин мерам ҳар намуд шоколадҳо ҳай намедонӣ ки мақсад кадомаш ба мазза ҳай неки маззаи ҳамин шоколад ранги маззаи шоколади настоящий мақсад мехӯрӣ мефурата ки бо бихӯрӣ ва ям хали дая таш ранги ним хали кузача баринаю неки дытта шоколадай дая қандакуш дрыныш начинкаи яташ клубничный дора ба фикрам иш клубничняи уж ба фикрам яблочный дора. Гирен пушаймон намешавем. дӯстони азиз ин шоколадҳоро нишон додам тона баъд ана хали бринҷ гирифтай ӯ карат коробка кати бринҷ овардагӣ буд шавҳарам нишон додагӣ будам кадоме навист ки бринҷои арзонак оварда лекин бринҷи намедонам арзона қиматае чӣ хеле буд набуд ки беҳад ошуш аҷоибот фасон меовард. И карат инам хали бине чӣ қадр бринҷои дарозае бине вай нестай ё пластмассӣ нестай хали бринҷи шира дора ки дарозай намедонам як ҷо гирифтиян ки 5 килои 15 кило гирифтиян якташ 5 кило ҳай ба ина хали луби гирифтиян ям 5 кило мошам 5 кило найлуби сафедакам 5 кило нахит ваё доштум ай ҳамаш доштум бо гирифтиян ай ҳамиё ба парашок духтарам да памперс гирифтияну ба парашок гуфта будам ма фақат вай истифода мебарам тайд ё мифмада маҳқулай хали бимакс овардиян икарат ака намедонам и чӣ халияй истифода бурдагӣ бошем кани нависен я бурида будам гуфта будан уқа хушрӯ нестай намедонам хак мардак намефаҳма инам хали ду пачка овардай инам хали хариди имрӯзаи мо дӯстони азиз то охири навор бо мо бимонед. кадоме гуфтагӣ буд ки ба чӣ хели бринҷ ош кадӣ ман гуфтам дая наворум ҳастай намедонам ёфт наёфт ай ҳами шавҳарам овардагӣ буд як коробка овардагӣ будакда аси анами як коробка овардагӣ буд беҳад ошуш ба маззаи хушрӯ мебиёяд кадоме наиста буд ки арзонакай намедонам аки и чанд сумай ки шум коробкаш кати овардагӣ буд ана иш ака дарозай ҳоли иша ҳуй накардам иша ҳамиша шавҳарам омад ҳами харидоя када овардиян ака ҳоли иёша ҳуй накардам и бринҷои коробка ман бигем я 3 пачкаша истифода бурдам боқӣ мондаш истодай и шавҳари ман ҳамхали характериш ки ҳамхали чизора беҳад бисёр мегирад ина иёша зиёрам бироварда да ӯ хонаҳои ледни кашол када мондан дар кор. обеда дӯстони азиз хомшӯрбо тайёр кардам помидор надоштум ҳар вақт помидор як дона меандохтум сирхаки хушрӯш мекард тамата нағз намебинам даами хомшӯрбо ҳами хе вай помидор ва берангак омада неки маззаш маззаи ба маззаи хушрӯ омад обедак имрӯз хомшӯрбо.
дӯстони азиз, инам обеда бардоштум. Шавҳарам катишон хешошона овардагия байда бардоштум. Шавҳарам моли кор кадестиян. Авқоти юра пешакӣ бардоштум. Кадоме хурдеста боша иштиёи таом. Дӯстони азиз, гашничи укробо шидан. Тайёр шидан ба хурдана. Ба фикрам ки мешаванд ба хурдана. Кадоме савол дод ки вай мо мекунем намешава, марам якм бурай кадестам. Шинонданша гуфт, тарзи шинонданша нишон медоде. Инеми хокда мегири мечӯши ба ҳамо ба панҷат мепӯшони ранги панҷа кашак барин ҳами тухмиёра инами тухмиёра тай хок мекунӣ. Я хеле шайма дару монда бисёр чӯшида будам. Ай мо деҳқони ай бисёр ай тухмиш. У магазинё да ҳисобаки ай да драни пачкошон ай мо деҳқони. Деҳқони ай мо дӯстони азиз. Ду донак шариза кадом буш олама гирифт. Дами даҳани треза. Баъд анам хали гӯшт овардиян шавҳарам. Анаку гӯштора гирифтам. Ҳозир майда реза мекунам шонаё, намак мекунам шонаё. Да пакетако мегирам барои да маразилник заморозид мондан. дӯстони азиз, инами хай гирифтам шона да пакетако. Да амиҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам то видеоҳои оянда. Худо ёру мададгоратон.